ҳамада салом, ма фаре ки буд шумо да нақл мекунем чӣ габи дафтаи не дафтаи не чӣ габи дохирон рӯзо. Ва як бор дига барои одамое ки нафаҳмида гиҷо биё ва сайти ки навистагия мисол нархҳои патент, ма амҷада суратоша мемонам, шумо пауза кунен, тамошо кунен. Яке агар шумо агар наёфтен номи шаҳр, агар ки дамҷа набоша ҷои шумо, майма напресен бренд ФМС хубтараш, амҷа бифаҳмен. ё айчита мераванд Забайкалье ба мошини худшон бо дасташон суми калон. Қатъи ду марда ки урус маслиҳат кардагӣ будиям барои хариду фурӯши донагӣ, барои пул шида ҳамёра фреб мекунанд, файрод мекунанд шаҳри худшон, ё хай гуфти гапо хай агиҷо медонанд, бовар мекунанд, мераванд ки до оқибат амхалӣ мешава. Хай худо ҷохона ҷаннат куна. Ва ба як чизга ман худам гуфтанем ки дар российски каналҳо мо бисёр мебинем ки вақте ки тоҷик ягон гуноҳ мекунанд, ки ягон узбек ё ки дигар натсиҳо ҳамира сиёнка мекунанд, видео мекунанд ва да ҳама ҷо паҳн мекунанд. Аҳамият бутен ҳаме ман кофтум дар бораш. Гуфтам ягон видео биём, рости гап ман наёфтам, хай мумкин ба наздикӣ ягон суд, пут, ягон чиша сиёнка кунанд, партоянд да новости. Ва рости гап ака барои чӣ ман гуфтастам, мехе просто мегӯм ки хаб мешава мерава, мисол мехе тишина мешава мерава ва овоза ҳам намекунам, барои ки рости гапа бигем хай иностранцо, яъне не русскиё, хай хто мефаҳмед. Агар ки ситуация наоборот мешид, и дигар хело мешид мисол. Барои ҳамин мисол хай эҳтиёт кунен бародаро ва ҳар каза бовар накунен. Ва кадоме ки мехоҳад бо хубтар ҳамин хабара худаш бихона, худаш бифаҳма. Ман ки бигем кратка када гап задам, ман ссилкаша дар поёни видео мемонам, дар оин бихонен. Талабои мактаб ва 1 сентябр ҳамин соли 2017 як фанни нава мехонанд, номаш конституция, яъне қоида ва қонунҳои Тоҷикистона. И кори хубай, и мисол бисёр фоида меора, агар ки мисол бигем талабо хушрӯ бихонанд бо. Барои ҳамин ма гуфтанем ки мо бояд ҳама ҳамин қоида ва қонуни худмона бояд аз ёд донем ва қоида ва қонунҳое ки мисол дигар давлатҳое ки мерем, ҳамон давлата бояд донем. Барои ҳамин электронная книга аста, яъне мисол китобҳои электронӣ, ман ҳамаша дар таги видео мемонам, бидроен скачат кунен, ё ки мисол кадоме ки ба компютера ҳуй мешава, бигем агар Word дошта бош ҳуй мешава, онҷа бихонен. Ва кадоме ки ба телефона скачат кунен, дар телефонотон бигзаронен программаҳои Word, яъне бо аста чанд намуд электронная книга, бидроен бихонен. Рости гапа бигӯм, пиёлам ки уже тамом шид. Ҷанг байни аэропортҳо, самолётҳо, худтон хай фаҳмиден. Ба наздикӣ хабар шид ки Тоҷикистон мегӯяд биёен амира ҳал мекунем на уровне министерства, яъне бифаҳмед худтон, мисол бигем камтарак хест так масштаби ҳами ҷанг байни ҳами самолётҳо, компанияи Somon Air, Qati, Yamal. Ва чӣ меша давомаш ман намедонам. Мумкин ки то президентирам бирава, агар ки ҳамихе давом додан гира. Рости гап бигӯм, ман намедонам кадом самолётҳо бе ягон проблема паридестанд, кадоми не. Агар ки шумо бидонед дар комментария бинависен. Тоҷикистон ҳафтум ҷо шид дар олимпиадаи байналмилалӣ ва рости гапа бигӯм камтар пешравиай дар байни талабои мактаб, барое ки дар 15 давлати дунё иштирок кардагӣ буданд, 133 медал оварданд. Тоҷикистон ба калашон 21 тиллогӣ буд. Баъд як духтараки дига силфи 11 гран-при гирифт. Ин бигем хеле уровни баланда ва ҳамхали олимпиадада бисёр иштирок кунанд ва соли 2017 иншоалло бо бисёртар медал мегирем. Чиқале ки гуфта будам, компания Nokia ки телефонша бировард, оне ки ҳозираш дар фақат дар Китай, яъне дар Хитой ба фурӯш астай ва дар оянда дигар моделоша дар Европа ва дар Россия мефурӯшанд. Рости ки телефони ягон воимагиам набироварда, не ки хай ранги телефонҳои бигем Samsung ва дигар моделҳо ягон чизи созам нест. Хай инҷо дар параметроша мебинен ва кадоми желание дорен оянда да мехаренаш, не ки ҳозир дар Россия нест ва фақат дар Хитой мефурӯшандаш. Ин қадар хабар буд рӯзи сешанбе ва хабарои пурра, яъне видеои дарозтар, видеои пурра ханандоварӣ ва бигем хай чиқале ки рӯзи ҷумъа видеои мебирояд, интизор шавен рӯзи ҷумъа
ва нависен дар ВКонтакте, Одноклассники, агар агон хабар дошта бошем.